Охирон маротиба ба фикрам ягон маротиба нарафтагӣ. Ман моҳи январянда. 5 моҳ шуд қариб. Кинотеатр ба рафтагӣ, давраҳои пешанда рафтагӣ. Давраи ҳамун солҳои 90. Хте. Ҳамисол рафтагӣ буда. Хотирам не. 6 сол пеш да. Охирон маротиба 3 моҳ пеш дар Москва. Суғд синемо шунидагӣ, якун аз телевизор дидагӣ. Аммо номи вай филм чӣ буд, дар ёдам нест. Шояд 12 сол интизор. 12 сол интизорӣ, дар вай дидагӣ. Аз канали 7 сол. Аз 7 сол дидагӣ. Паймон, ҳамин кинои дидагӣ ман. Киноша. Кинои зӯр. 12 соли интизорӣ дидем. Аз чӣ тамошо кардагӣ ҳастед 12 сол интизорӣ? Телевизор ба вай кардан, нишон додан камутун, ҳамун дидам. Тангиное тамошо карда будам. Ама кинои ҳамин Сайёра ранги васкадро дидам, хеле ба ман маъқул шуд. Шундагӣ ҳастед Суғд синемо? Не. Ягон филми Суғд синемои дигӣ нест? Не. 10 та 15. Хай, миёна монем, 5 монем мешавад. 8. Баҳои 10 хол додам. Манам 10 хол додам. 4. 5, 6, 7. Не, эхе баҳо мана хонӣ намекунад то 10. 20 мемонам ман. Барои он ки ҳамин вақти ҳозир бӯҳрони иқтисодӣ. Ва ин нигоҳ накарда истода бо ҳамин қадар филмҳои бисёр нағз ташкил кардосиянд. Метавонанд бо калонтар нағзтар кунанд. Лекин бо ҳозир ҳаминам як шуҷоати калон барои Суғд синемо, ки ҳамин корҳои ташкил карда, ҳамин филм барои экран овардосиянд. Раҳмат мана он бачаҳое ки омада бо маблағи кам бошидам, ба фикрам ба маблағи камам кор кардосиям, ба фикрам ҳозир саршавии Суғд синемо сек-секин сек-секин ба фикрам нағз мешавад ва оянда шумоям кам ба мерафтиготон. Хай, ҳасан, мана ҳозир аллакай дар бораи коронавирус шуд. Агар ки шумо ҳамин коронавирусе гирифтон, чунки коронавирус на танҳо як оилаи ман, тамоми Тоҷикистон, тамоми дунё зарари калон бениҳоят калон расон, чунки 2 фарзанди ман дар Хитой мехонд, гашта омад, боз рафт. Барои ҳамин дар бораи коронавирус ё дар бораи ягон худи ҳамин ҷиҳат, дар бораи ГАИ як бояд кино съёмка кунитон, дар бораи коррупсия гап занитон. Ҷаноб Олӣ бисёр мегӯянд. Соли бо дина гуфтанд ки радио гуфтанд ки ман радио гӯш кардам, ҷаноб Олӣ дастгирӣ карданд масъалаи воридшавии хӯрокҳои воридшаванда дар бораи ГМО, таркибаш ГМО дошта. Ҳамин чизҳо, ҳамин як силсила филм кардан дар кор, ки ҳама ин чиз бошад, акун барои маблағи бисёр дар кор, намедонам аз куҷо маблағ меоядтон. Мехоҳам ки ҳамватанони азизамро бо омади иди Наврӯз, Наврӯзи чӣ хеле ки мегӯем ҷаҳонӣ, байналмилалӣ мебошад, ҳамаи онҳоро табрик гуфта, ба ҳар яки онҳо сиҳат, саломатӣ, умри дароз, хушиҳои рӯзгорро таманно менамоям.